салом ба якояки шумо. Имрӯз дар бораи истилоҳи ҳарасмент хоҳем гуфт. Ҳарасмент як навъи зӯроварӣ буда, бо мақсади хаставу ғамгин кардан ва азоб додани нафаре истифода мешавад. Ин навбат мефаҳмонем, ки ин чист ва чӣ гуна метавонем худро ҳифз кунем. Обуна шудан ва гузоштани лайкро фаромӯш накунед. Хато намекунам, агар гӯям, ки аксарият вожаи ҳарасментро дар робита бо ситораҳои филм ё мусиқӣ шунидаанд. Ҳунарпешаҳои маъруф хабар медоданд, ки дар наврасӣ ё ҷавонӣ онҳо аз ҷониби коргардонҳо мавриди ҳарасмент қарор гирифта, ба хотири вогузор кардани ин ё он нақш онҳоро ба робитаи маҳрамона маҷбур мекарданд. Аксар вақт ҳолати ҳарасмент собит шуд. Ҳарасмент таҳқир, дашном, масхара, табъиз, таҳдиди расонидани зарари ҷисмонӣ, тела додан, даст расондан, таҷовузи ҷинсӣ ё дигар шаклҳои ҳамлаву ҷинсиву ҷисмонист. Худи ин истилоҳ на танҳо озори ҷинсӣ, балки навъҳои гуногуни фишори равониро низ дар назар дорад. Боздошти як ҷавонеро ёд доред, ки ҳангоми идораи воситаи нақлиёт аз тирезаи мошини худ дасташро бароварда, бадани ҷавондухтареро ламс карда, боз бо суханҳои қабеҳ шаъну шарафи ин духтарро пас зад. Ин ҷавондухтар тарриқи фейсбук дар ин бора фавран хабар дода, хостори андешидани чораи қонунӣ гардид. Баъди як соати ҳодиса гумонбар дастгир шуд. Суд нисбат ба ин нафар барои майдаобоши 5 шабонарӯз ҷазои маъмурӣ таъин кард. Ин муносибати ҷавонро корбарони интернет ҳарасмент унвон карданд. Мо аз ҳуқуқшинос суол кардем, ки оё чунин мафҳум дар қонунгузории мо ҷой дорад? Дар Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон мафҳуми ҳарасмент пешбинӣ шудагӣ нест ва амалҳое, ки масалан ба ҳамин категория дахл дорад, дар Кодекси маъмурии ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 460 майдаовбошӣ пешбинӣ шудааст ва агар ки масалан ҳамин ҳолатҳо пайдо шаванд, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ нисбати шахс ин моддаро татбиқ мекунанд ва ҳамчун ҷазо ҷарима ё ин ки ҳабси маъмурия таъин мекунанд. Дар ҳолатҳое ки шумо бо чунин ҳолатҳо агар ки дучор шавед, ҳатман тавсия метиҳем, ки ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунед. Ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ бо ҳарасмент дучор нагардед. Дар сурати бо шумо рух додани чунин ҳолат, аз ин машваратҳо истифода кунед. Агар нисбат ба шумо ҳарасмент сурат бигирад, ҳолатро сабт кунед. Ба шахсони наздик ва боэътимоди худ дар бораи ҳолати худ хабар диҳед. Онҳо метавонанд ба шумо кӯмаки рӯҳӣ намуда, ба шумо дар бартараф кардани ин ҳолат кӯмак расонанд. Агар шумо ба ҳарасменти ҷинсӣ дучор шудаед, аз дархости кӯмак наҳаросед. аз ҳуқуқҳои хеш истифода ва барои ба ҷавобгарӣ кашидани шахсе, ки ба амният ва шаъну шарафи шумо хатар эҷод мекунад, ба мақомот муроҷиат намоед. То нашри дигар, хайр.